салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд тоб хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. ҳарчанд дер шуд, вале барои Бенземаро тавсиф кардан гумонам ҳеҷ гоҳ дер намешавад. шоҳи ин футболбози таърихӣ идома дорад ва ду хетрики пайҳамаш дар Лигаи Чемпионҳо чашми дарвозабонҳои топ дастаҳои аврупоиро метарсонад. ӯ ду гол ва ё худ дублро дар 3 дақиқа анҷом дод. омори фаронсавӣ дар ин мавсим тамоман кайҳонӣ аст. ӯ аз 40 гол зиёд дорад ва ин дар карьераи футболиаш бори аввал ба миён меояд. Карим Бензема ба дарвозаи Эдуард Менди аз ҳамаи дастаҳои Лигаи Чемпионҳое ки ин мавсим Челси бо онҳо вохӯрд зиёд гол задааст. Аз ин рӯ ду хетрики пайҳам омори ӯро дар рӯйхати нишонзанҳои мусобиқаи мазкур ба таври шоиста боло бурд ва ӯ дар ин рӯйхат ҳамлагари Аякс Себастьян Аллерро пеш гузашту мавқеи дуюми рӯйхатро бо 11 гол ишғол намуд. Дар садри рӯйхат Роберт Левандовски бо 12 гол меистад ки ҳоло Бавария имконияти идомаи рақобат дар мусобиқаро дорад. омори аҷиби дигар ин аст ки ҷуфти беҳтарини Лигаи Чемпионҳо ин ҷуфти Бензема ва Винисиус дониста шуд ки онҳо дар якҷоягӣ 5 гол ташкил карданд. ӯ ҳоли ҳозир дар ҳолати топ қарор дорад ва ҳатто дар Эл Класикои охир омори хуберо соҳиб аст. 7 гол дар бозиҳои охири Эл Класико пайҳам задааст ва дар 4-0 охир ӯ дар бозӣ иштирок надошт. сомонаи расмии УЕФА миёни мухлисон барои муайян кардани беҳтарин бозигари ҳафтаи Лигаи Чемпионҳо овоздиҳӣ гузаронид ва бештар не анқариб ҳамаи овозҳоро Карим Бензема соҳиб шуд ва беҳтарин футболбози ин ҳафтаинаи Лигаи Чемпионҳо эътироф гардид. агар Реал чемпион шавад бояд туби тиллоиро ба Бензема бидиҳанд ё барои туби тиллоӣ бояд дар Копа Америка чемпион шавӣ. шумо дидед ки бачаҳои Вильяреал бар Баварияи муқтадир чӣ коре карданд? барои аксарияти одамон тамошои ин бозӣ бартар аз Реалу Челси буд. ҳеҷ кас ҳатто дар гӯшаи хаёлаш тасаввур намекард ки Унаи Эмери ба дастаи дар чемпионати Испания дар мавқеи ҳафтум будааш лашкари пурқудрати Юлиан Нагельсманро тамоман дар бозӣ бидуни шонс мемонад. агар 50% фурсатҳои бозингарони Вильяреал гол мешуд, ҳоҷат ба баргузории бозии ҷавобӣ намемонд. Арно Данҷума дар дақиқаи 8 аллакай кайфияти бозии мюнхениҳоро барҳам зад ва ин голи ягонаи дидор буд. вале ҳуҷумҳои пайҳами хатарзои ба гол наздики шогирдони Эмери беҳтарин дастаи Аврупо будани Баварияро зери суол бурд. гӯё ки дар ҳайати Бавария ҳимоятгар набошад. ин ҷо танҳо истеъдоди голзании ҳамлагарони Вильяреал камӣ кард. Роберт Левандовски дар ин бозӣ иштирок дошт? ин суоли хуб аст. буд, вале дар 90 дақиқаи бозӣ ту ба пояш танҳо 29 маротиба расид ва фақат 2 маротиба ҷониби дарвоза зарба зад ки ҳатто ба бӯи гол наздик набуд. афсонаи дигар ин буд ки Бавария аз моҳи феврали соли 2019 дар ягон бозии Лигаи Чемпионҳо бидуни гол майдонро тарк накарда буд ва силсилаи голзаниҳои Баварияро маҳз Вильяреал тавонист ки хотима бидиҳад. акнун ба рӯйхати дастаҳое ки Вильяреал дар ин мавсими Лигаи Чемпионҳо шикаст дод таваҷҷӯҳ намоед. Аталанта, Янг Бойз, Ювентус, Бавария. мусаллам аст ки аҳволи дастаи испанӣ дар Мюнхен хуб намешавад, вале онҳо ба дастоварди таърихии худ наздик мешаванд. онҳо соли 2006 низ ба даври нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфта буданд. як омори дигарро бояд бигӯям ки Унаи Эмери ҳамчун сармураббӣ 4 маротиба барандаи ҷоми Лигаи Аврупо гардидааст. гумонам пеш аз бозӣ бо Бавария Эмери гимни Лигаи Аврупоро гӯш карда ба майдон даромад буд. мурдем Барселонаро аз таърифу тавсиф, вале Айнтрахт ҳамаи таърифҳои моро ба замин зад. мо гуфтем баъди ин қадар пешравиҳои дастаи Барселона ва натиҷаҳои охири он каталониҳо ҳадди ақал 5 гол мезананд, вале қариб буд ба шикаст дучор мегардиданд. ғайри фоизи идораи тӯб Барселона ба кулли оморҳои дигар бозиро бохт. олмониҳо ҷониби дастаи хави 16 зарба заданд ки аз он 5-8 мустақим буд. каталониҳо чӣ? онҳо 7 зарба заданд ки 3-8 мустақим буд. голи аввал низ аз ҷониби соҳибони майдон кушода шуд ва баъдан бо кӯшишу заҳмати зиёд Ферран Торрес ҳисобро баробар кард. мо гуфтем барселонагиҳо баҳонапешо
тикрориро дӯст намедоранд, вале боз хато кардем. Сармураббии дастаи Барселона хави сабзаи майдонро баҳона кард ва гуфт ки ин барои бачаҳои мо номусоид буд. ӯ ҳамчунин илова кардааст ки ин ҷо тӯб ҳаракат намекунад. дар Камп Ноу вазъият дигар мешавад. он ҷо сабзааш беҳтар аст. албатта фазои мухлисон дар ин бозӣ аъло буд, вале ин ба мо халал нарасонид. онҳо дар хатти дифоъ олӣ бозӣ карданд. аз ин рӯ мо роҳи голзанӣ пайдо накардем. мо инро дар номусоид будани сабзаи майдон медонем ва дар Камп Ноу ҳама чӣ иваз хоҳад шуд, гуфтааст Хави Эрнандес. албатта ҳисоби бозӣ барои мухлисони Барса он қадар қобили қабул нест, вале силсилаи бебохтҳои дастаашон идома дорад. 14 бозии бидуни шикаст, ҳатто дар байни Реал ҳам буд. Тибо Куртуаро мо гуфтем дар Лондон он қадар истиқболи хуб намегиранд. шояд ҳамин тавр ҳам шуд. ҳар гоҳи тӯбро мерасид, мухлисони Челси мисли занбур садо баланд мекарданд. садои онҳоро Карим Бензема хомӯш кард, вале собиқ дарвозабони Челси воқеан аз бохти Челси хушҳолӣ мекард. ӯ дар мавриди натиҷаи бозӣ чунин изҳори андеша намуд: мо албатта муқобили дастае ки хеле пуршиддат ва бо тавони зиёд майдондорӣ мекунад рақобатро хуб оғоз кардем. мо имкониятҳоро ҷустуҷӯ карда яку якбора 2 гол ба самар расонидем. футболбозони дастаи Челси дар 2 ҳолати ногуворе ки назди дарвозаи мо ба амал оварданд, тавонистанд то якеашро ба гол табдил диҳанд. ман таассуф мехӯрам ки он тӯбро баргардонида натавонистам. он ҷой ман тӯбро расидам, лек хушбахтона қисми дуюми бозиро бо гол шурӯъ кардем. шумо фикр накунед ки ин ҷо бозӣ анҷом ёфтааст. футбол чунин таррезӣ шудааст ки голи барвақтӣ онҳоро боз дубора ба рафти бозӣ баргардонад. дар вохӯрии ҷавобӣ мо бояд бозии ҷолиби худамонро нишон бидиҳем. чӣ гунае ки мухлисонамо моро дар бозӣ бо ПСЖ дастгирӣ карда моро ба пеш рафтан водор карда буданд. мо бояд дар бозии ҷавобӣ фикр кунем ки бозӣ ҳоло ҳам мусовӣ аст ва мо бояд ғалаба ба даст биёрем. Куртуа гумонам дар бозии навбатӣ аз гардонидани зарбаҳои бачаҳои Челси хаста мешавад. ба ӯ дастбанди оҳанин пӯшонед. ёдатон ҳаст чанд вақт пеш дар мавриди Руни ҳарф зада будем ки чӣ хел Роналдуро дар Манчестер Юнайтед танқид кард ва гуфт ки замони ӯ гузаштааст ва ба ҷои ӯ бояд бозингарони ҷавон ҷалб карда шаванд. ин суханҳоро ӯ дар барномае бо собиқ футболбози Ливерпул ва ҳоли ҳозир барандаи барномаҳои футболӣ Ҷейми Каррагер муҳокима карда буданд ва ҳарду Роналдуро хуб танқидам сохтанд. ҳеҷ кас интизор набуд ки ин суханҳо кадом рӯзе ҷанҷоли бузурге ба миён меорад. аз рафти ҳамон суҳбати телевизионӣ Руни бо Каррагер аксеро ба саҳифаи иҷтимоияш ворид сохт ки зери он шаҳрҳо зиёд шуданд ва кор то ҷое расид ки ҳатто Роналду шаҳр нависад. маълум аст ки суханҳои Руни ва Каррагер ба Криш писанд наомад ва ӯ дар ҷои шаҳр навишт ки ду ҳасудхӯр. Роналду ҳеҷ гоҳ ба танқидгарони худ бо сухан ҷавоб намедод ва худ низ мегуфт ки ман ба чунин одамон дар майдон ҷавоб мегардонам. вале ин навбат бо Руни дар шабакаи маҷозӣ ба ҷанҷол хестанд. Руни баъдан ин ҳодисаро шарҳ додааст ки ман инро саҳар дидам ва ҳамчунин мардонавор иқрор шудааст ки ман гуфтаниам ки шояд ягон бозигаре нест ки ба Криштиану Роналду ҳасад набарад. карьераи ӯ, тӯҳфаҳои ба даст овардааш, пулҳои ба даст овардааш, ҳолати ҷисмонияш инҳо маҷбур мекунанд ки ба ӯ ҳасад бибарӣ. ҳамаи бозингарон ба ҷуз Лионел Месси ба Криштиану ҳасад мебаранд, гуфтааст Уэйн Руни. медонед Руни ба кадом услуб аз идомаи ҷанг даст кашид? вақте дигар зурат намерасад, баъд мегӯӣ ку чӣ дар корам ин ҷангу ҷанҷол? ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.